Ден добри пани панова маневра дора ки рӯз бахайр хонумо ва ҷанобон. Ани замон ма қарор дорум дар шаҳри Краков, пойтахти пешинаи ҷумҳурии Лаҳистон, ва дар инҷа аз ҳама чизои машҳур ана ин булучка ҳастанд. ва ҳозир мечашем ки кани ба мазан ё ки бемаза. дар ҳақиқат ки ба маза. ҳамагӣ 50 сент нағд дорад ба пули тоҷикӣ 5 сомонӣ. ва ҳара меҳмоне ки меояд иҷа аввалай ҳамиё мечашад ва марам чашидум. шумо гуфта метавонед ки ҳей Ризо, чикор мекунед дар Краков? Окей, ма шуморо мефаҳмонам. ин шаҳр да офиси ма ҳаминҷай, ширкати ма ҳаминҷай ва ин ҳафта барои 3 рӯз аз офис бояд кор мекардем ва барои ҳамин ма офис омадам ва ма хеле дар бидгоҳ зиндагӣ мекунам. ва бале инҷа шаҳри Краков аст. инам хеле гап хабар. шумо чӣ гап хабар? суҳбати дӯстона. ки бори аввал видеои маро тамошо мекунад, номи ман Ризо ва ман 4 сол мешавад ки дар Лаҳистон зиндагӣ мекунам ва дар ин канал ман видео мекунам дар бораи таҳсил, саёҳат, саргузашт, техникаву технология. аввале агар ки ту дар писанд бошад ба канали ман пайваст шав, видеои нав мебинӣ. шумо да ма камта маълумотиум дар бораи шаҳри Краков. шаҳри Краков ягона шаҳрест ки не ягона не, шояд ки як аз шаҳрҳое аст ки вақте ки ҳитлер ҷанги дуюми ҷаҳонда дигар шаҳрҳоро ба хок яксон карда буд, ба мисли Варшав ва Кракова буқа нарасиданд. ва барои ҳамин ҷои таърихӣ бисёр дорад. ва агар ки дар ин ҳафтаи сафари корӣ агар ки ман вақт ёфтам, якчанд навор мекунам барои ютуба, якчанд хотираҳо месозем. ҳамчунин барои ҳамин пайваст шав, худи ҳозир. шумо бахайр интернет. яъни замон ман дар офис қарор дорам ва бале мехостам ҳамин видеоро кунам. як рӯз ман бой мешам, баъд соҳиби лой мешам, бачаи простой мешам, вақте мешам бой, як рӯз мешам бой, як рӯз пулдор мешам, хонаву мошиндор мешам, одами хоксор мешам, вақте мешам бой, як рӯз мешам бой, як рӯз ман бой мешам, баъд соҳиби лой мешам, бачаи делавой мешам, вақте мешам бой, як рӯз мешам бой, як рӯз мешам бой. ин ҳама сурати худро дид. That's me, bro. Me and myself and I. Me and myself and I. бале ҳани замон ма оҳиста оҳиста дар назди соҳилҳои шаҳри Краков, пойтахти пешинаи ҷумҳурии Лаҳистон қадам зада истодаам ва инҷа Old Town ном дорад. Old Town маънои шаҳри қадима ё ин ки макони қадимаи ин шаҳри бостонӣ ва инҷа чӣ хеле ки бебинед киштиҳо ё ин ки тарабхона, кишти тарабхонаҳо қарор доранд ва нав кӯдакоро мебинед ҳама рафтаистанд ва ҳамарам оҳиста оҳиста қадам задаистам. оҳиста кани қадам занем бироем. чӣ гап хабар дар боло дар инҷа гулҳоро бинед, баҳор шидааст, наврӯз шидааст ва ҳақиқат ки зебо. инҷа ҷои хуб аст барои китоб хондан ва барои чай.
داخل نشویم. Краков. قصر. Castle. Tickets. I don't want to buy tickets. Kurde taraf ona. Bu taraf ona. Oh, چی باشد؟ نمیدونم چی باید. بله، قصر. آهسته از بالایی چه زیبانه. همه جا سرسبز. از بالا اگر که نگاه کنی درخت‌ها دوجا درخت‌ها را چسباندن در قصر و اینجا جوی سنگی. این همه در پیشی قصری کراکوف. ما هم داریم قلعه حصار و مثل همین. و بله اما از این طرف از بالا گر نگاه کنید درخت که زیبا میتواد. این همین دریا. اینجا طرف داریم چی گفت درخت که مهمان ها بسیارند. مهمان ها از همون جان. بله انا اینجا هم در حقیقت که زیبا خانه خدمت در پوز نام همه خیلی خانه ها را در پوز نام همه دادم لیکن در اون طرف آدم ها بسیارند و فکرم که در نوبت ایستادگی هم برای داخل شدن کجایه و مرا در اصلا بسیار پسند این گلکاری هاست. گلکاری ها زیبا. من یکی نمیدونم که برای چی هم. I don't know what's that bro. I don't know what's that. Okay, so this is an art. What's that? This is the art. رنگا نگاه بی طرف دا رنگی سفید در رنگ. We grow the grass. باید نرا بمیگم. ماند دا همی تلفو برویم. دا همی بهار. بله این هم بود یک قصری دیگه از سالهای پیش از عصرهای میانه. столчой асри пешина бинед. Рӯи столчой асри пешина истодум. Санга. Дар зимистон идея хуб нест, ях мекунем. Аммо дар тобистон идея хуб аст. Ва ин ҳам қаср аз берун.
و این همه این زمان روزی میخوام راون تراموای 10 ایستم باید بیاد رفته سوازیر لکه ما نمیتونم باید ایست نه من نمیتونم باید داشته یا که قویده و در جای ما میاد انسانی نو در جای ما میاد سال نو و کتابی ما میمونه خاطره در جای ما میاد انسانی نو شب بخیر جان ما